Уф, ин одам куҷо шуда, Паймубаро? Ӯ меояд, ташвиш набош. Шояд барои кори хайре рафтааст. Биёяд ҳам фикр мекунӣ туро мебахшад, Зуҳро? Омад, омад. Домулло, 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 суҳбат карданамон дар кор. Чӣ гап занем? Лутфан, ин хел гап назанед. Ҳозир кор дорам, баъд ягон вақти дигар. Домулло! Аз қафои ман омаданро бас кун, имрӯз намешавад. Ин духтар тамоман шарму ҳаё надорад. Мо бояд ҳозир суҳбат кунем. Дар пеши ин мардум айб аст. Айб, ҳа? Ман бешарм ку. Ман барои аз паси шумо омаданам шарм намедорам, барои гапҳои бовар накардам шарм медорам. Аз ин лаҳзаҳо эътиборан ҳеҷ чиз бароям муҳим нест. Бовар кардан ва ё накардани касе ба ман муҳим нест. Танҳо як чиз ғамгинам кард, ки шумо ба туҳмати як зан бовар кардеду ба ман не. Домулло, ман ба шумо бовар доштам, бовар доштам, аммо он суратҳо. Шуморо ғамгин кардам, медонам, аммо маро бубахшед, хоҳиш мекунам. Ҳоло дер шуд. Домулло, маро дар нимароҳ напартоед, хоҳиш мекунам, хоҳиш мекунам. Духтар ғамгин аст, хунук хӯрда, гирья дорад. Дар ин шаб пешат омадааст, чӣ ноз дорӣ? Шавкат, бас кун. Э, ина чулоқам омад. Ин девона чӣ кор мекарда бошад, а? Ту мардумро аҳмақ хаёл кардӣ, ҳозир ба ту аҳмақро нишон медиҳам. Напаронед. Ака, ин одам домуллои масҷидамон. Ин чӣ дард дорад? Аз домулло чӣ мехоста бошад? Намедонам, ӯро чӣ бало зада Худоё, ин бошад? чӣ гап, чӣ гап аст? Акнун ба дастам афтодӣ, туро пора мекунам. Оғои Канон, бубинед, инҷо нофаҳмӣ аст. Маро ба касе монанд кардед. Ман ба ту чунон ҷазо медиҳам, ки ҳатто ҷасадатро касе намеёбад, аҳмақ. Чӣ гуна ҷасад, а? Чӣ гуна ҷасад, бародар? Нофаҳмӣ аст, маро ба касе монанд кардааст. Оғои Канон, бубинед, лутфан каме ором шавед. Ин хел ҷасад пасад нагӯяд, охир дар байни мардуми маҳалла ин хел накунед. Хомӯш, дамадро гир, дуоятро хон, калимаатро арза кун. Ака, ин одам домуллои масҷидамон, домулло Зиё, дар ёд надоред? Домулло Зиё ҳастам, магар маро нашинохтед? Хато мекардагиро, агар домулло ҳам бошад, оғои Канъон намебахшад. Э, намикча, аз дурӣ гап назан, ки даҳону биниятро мешканам, абла. Э, гӯш кун, дар даъват та мерасад, фаҳмидӣ? Мард бошӣ, биё, биё. Ҳама хомӯш, хомӯш шавед. Устод, як савол диҳам мумкин аст? Ин одам аз шумо чӣ мехоҳад? Ҳиҷрӣ, намебинӣ, ҳозир магар вақти саволдиҳӣ? Ака, бубахшед, аз устодамон чӣ мехоҳед? Чиҳо мегӯӣ? Маро мепурсӣ? Бале, ака. Ман ҷонинро мехоҳам, ҷонашро. Устод ҷонатонро мехостааст. Раҳмат, ҳиҷрӣ, зинда бошӣ. Ҷон гирифтан осон нест, эй. Бас кунед. Ҷондиҳанда ва ҷонгиранда танҳо Худо аст. Ҳамаатон сафсатагӯиро бас кунед, бас кунед, бас кунед, бас будагист. Шумо чӣ кор карда истодаед? Мардум бесоҳиб нестанд. Домулло Зиё, ин одам аз шумо чӣ мехоҳад? Бубинед, ҳоло камтар нофаҳмӣ шудааст. Ҳамашро ҳал мекунем. Лутфан каме ором бошед. Худоё, полис дар куҷост? Полисро ҷеғ занед, полис! Ака, полис омаданаш мумкин. Биё хубаш равем. Чӣ хел полис, ҳа? Чӣ хел полис? Чизе ки шавад нашавад, ман ин одамро то накушам ба ҳеҷ куҷо намеравам. Ака, хатои сахт карда истодаед. Куштани туро ман ҳамеша орзу мекардам. Ҳа? Ин рӯзро орзу мекардам. Ҳа, ин рӯз ҳам омад. Дуоятро хонди, ҳа, бешараф? Чаро ӯро куштан мехоҳед? Ӯ ба шумо чӣ кор кардааст? Хонум, лутфан кори худатонро кунед. Як тараф истед, боз ягон нохушӣ рух надиҳад. Лутфан, хоҳиш мекунам. Намеистам як тараф, намеистам, фаҳмидӣ? Кани парон, парон берам, кани ба домулло Зиё намерасад, фаҳмидӣ? Кадом домулло Зиё? Кадом домулло Зиё? Ин домулло Зиё нест. Ин чулоқ чӣ мегӯяд? Ман ҳам намедонам, ба Худо. Ба Худо, устодам онро туҳмат дорад. Шумо ин одамро, номи ҳақиқиашро медонед, ҳа? Медонед? Аз ҳамаатон мепурсам. Ин одам девона аст, чи аст? Номи ман Зиё, домулло Зиё. Ин домулло Зиё? Бале, домулло Зиё, имоми масҷид. Ман ӯро аз кӯдакиам мешиносам. Ин худаш чӣ гап ҳаст? Ин одамро, номи ҳақиқиаш. Ин шахсро номи асосиаш Калтакелас аст. Калтакелас кист? Устоди мо аз домуллои масҷид. Калтакелас. Ба ӯ бовар накунед, номи ман Зиё. Гунаҳкор аст, гунаҳкор. Ӯ дар кофтугоби полисҳост. Тамоми шӯъбаҳо ӯро меҷӯянд. Ин домулло Зиё аст. Мегӯяд, ки Калтакелас аст. Не, не может быть. Домулло Зиё, ин одам чӣ мегӯяд? Ман Зиё, домулло Зиё, ба ӯ бовар накунед. Домулло, ман ба шумо бовар кардам. Шумо чӣ гуна ин корро ба ман кардед? Бубин, ин девона аст. Дурӯғ мегӯяд, дурӯғ. Дар китфи росташ расми Калтакелос кашидагӣ аст. Кушо бубинем. Ҳа, бале, кушо бубинем. Кушо, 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 кушо. Э, чӣ истодаи, кушо? Кушо, бегуноҳ буданатро ба ҳама исбот кун. Зудтар, чӣ истодаӣ? Нишон деҳ. Э, бас кунед, бале, ҳаст. Он расм дар китфам ҳаст. Ин Калтакелас аст. Бетарбия. Маълум шуд. Ҳамааш боз маълум шуд. Садқаи некиҳоям шавӣ. Ман ба ин одамон бовар дорам, тамом. Ба ман чаро нагуфтӣ? Гӯё ки ту намедонисти, девона. Ман медонистам. Парон, ака, парон. Ҳама хомӯш. Бешараф, бо ту бад гап занон мекунам. Хомӯш. Парон. Устод, дар баданат расм каши ҷоиз аст. Ҳиҷрӣ ҷон, магар ҳозир ҳамин вақти саволдиҳӣ аст? Масҷид ҷои чунин одамо нест. Ӯро парон, то аз ӯ халос шавем. Як одамро куштан бисёр гуноҳи азим аст, Эраҷ, магар намедонистӣ? Ӯ одам нест, оқои Халил. Намебинӣ, ӯ аз ҳайвон ҳам гандатар аст. То имрӯз ман гуноҳи ӯро надидам, вале ба ятимон хайр карда, онҳоро сер мекард. Агар пеш ягон гуноҳ карда бошад, ман надидам. Ака, чаро ту намефаҳмӣ? Охир ӯ гунаҳкор аст. Як гапро 10 бор такрор карди, Эраҷ. Гунаҳкор бошад, он замон ҷазояшро мегирад. Кадом одам бегуноҳ аст, Эраҷ? Гуфтаҳои домулло Зиёро такрор накунед, ака. Домулло гуфтед, ана дидем, ки вай кӣ будааст. Ӯро парон, парон, парон. Парон, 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 гуфтам, парон. Напарон. Нашуда. Ин одамро номи асосиаш Зоғ аст. Чӣ хел зоғ? Зоғаш ки аст? А? Не. Ака, хато мекунед, ин зоғ нест. Шукри Худо, ки маро зоғ хаёл кард. Ин домулло Зиё нест? Не, домулло Зиё аст. Зоғаш ки аст? Устод, зоғ будан ягон гуноҳ аст? Ҳиҷрӣ, аз барои Худо ин саволҳоятро барои баъд гузор. Ин зоғаш ки аст? Душмани мо буд. 15 рӯз пеш куштемаш. Ё Худоё, зоғ мурдааст, ҳа? Ту ӯро мешиносӣ? Не, намешиносам. Аблаҳ, нашиносӣ, чаро мепурсӣ? Э аблаҳ, вай одамро 15 рӯз пеш куштаеду боз омада бародари манро хаёли вай карда куштаниед. Шавкат, хомӯш. Бародар, вай зоғ 15 рӯз пеш мурдааст, инро бидон. Худо раҳматаш кунад. Ҳама донед. Бале, донистем. Ҳама хомӯш шавед, хомӯш. Ҳамаатонро оташ мезанам. Хонум Зуҳро, шумо аз ин ҷо равед. Вақти ҳал кардани ин нофаҳмиам омад. Бубинед, оғои Канон, маро монанд кардед. Ман зоғ нестам, ман Зиё ҳастам, Зиё. Хомӯш шавед. Ба касе монанд накардам. Чаро монанд мекардам? Чаро монанд мекардам? Акаи Халил, онҳо чӣ мегӯянд? Ин зоғи сиёҳаш боз кӣ бошад? Туро шинохтам, зоғи сиёҳ. Ин кор накун. Ва ҳам ту фиребгар, либоси домуллоро пӯшидаӣ. Ту хаёл кардӣ, ки туро намешиносам. Ака, зоғ мурд, зоғро куштем. Ман ин одамро шинохтам, ба ятимон пул хайр карда буд. Чӣ хел пул? Аммо мо он пулҳоро ба фақирон додем. Ака, пулҳоеро ки хайр кардед, ба ятимон тақсим кардед. Чӣ хел пула? Не, чӣ хел пула? Ин дарди сари ман, зоғи сиёҳ. Ҳама ба хонаатон равед. Зоғ будан бисёр мушкил будааст. Зуд бош, калимаатро арза кун. Оғои Канон, бубинед, ман зоғ нестам ва ҳеҷ гоҳ набудам. Хато карда истодаед. Чӣ хато, ҳа? Чӣ хато? Ман девонам, ҳа? Ман девонам. Астағфирулло, ҷаноб, астағфирулло. Мақсадам ин набуд. Вақте ту ҳам расид, зоғи сиёҳ. Ой бародарон, ба ӯ бигӯед, ки охир ман зоғ нестам. Бас! Инҷо нофаҳмӣ шудааст. Ҳам худатонро азоб медиҳед, ҳам маро. Ман кумайлаш, худатонро ҳайф насозед. Бефоида умри худро дар маҳбас мегузаронед. Дар ҳамин ҳол ҳам дар ҳаққи одами ба шумо силоҳбардоштагӣ дуо мекунед. Устод, шумо чӣ қадар одами бузург ҳастед. Маро парон, маро. То маро напаронӣ, ман ба ту иҷозат намедиҳам, ки устодамро паронӣ. Не, ӯро напарон, маро парон. Парон, парон, биё канӣ. Чаро дар як ҷо ҷамъ шудед? Ҳозир шуморо мепаронам. Гум шавед. Бас акнун, яктарафист. Паронданӣ зудтар парон. Мепаронам гуфта меистӣ. Парон канӣ. Гум шавед, гум шав. Лекин бисёр зураш зада. Домулло Зиё, домулло. Оғои Домулло, Канон. бисёр узр мехоҳам, ман шуморо ба зоғи сиёҳ монанд кардам. О, чаро маро ҳушдор накардед, аблаҳон? А? А? Аммо ака. Чӣ аммо, аблаҳ? Шумо хато мекунеду моро мезанед. Домулло, бисёр узр мехоҳам, бисёр эҳтиром дорам. Як одами муҳтарамро қариб буд, ки мекуштам. Бисёр бахшиш мепурсам. Камтар намерасад. Э бародар, аввал корро мекунӣ, боз шарм надошта узр мепурсӣ. Чиҳо мегӯӣ, ҳа? Э бача, Ҳа? хеле гап занӣ. Не, ҳеҷ чиз намегӯям, ҳамин тавр пурсидам. Бахшиш, шумо аҳамият надиҳед. Ин бародарон баъзан ҳар хел сафсата мегӯянд. Домулло, дастатонро бибусам, бибусам, домулло. Меравем. Дигар ба ин ҷо наоед. Дидӣ, хато кардааст. Бале, дидӣ, рӯи рост ба домулло туҳмат кард. Қариб ба вай бовар кунам. Ҳайвон. Тамом, тамом. Бародар, ин дафъа дар ҳақиқат бовар кардам, ки мемирӣ. Бародар, сафсата нагӯй. Мурдан магар сохта мешудааст, девона? Бубахшед, домулло. Хонум Севал, аз шумо бисёр миннатдорам, ки ҳаёти маро наҷот додед. Домулло, ман чӣ кор кардам, ки ин кор чӣ хел шуд, ман нафаҳмидам. Хонум Севал, шумо чӣ қадар зани ҷасуру нотарс будаед. Ман ҳатто бовар накардам, ки шумо натарсида ба ин кор ҷуръат карда ин мардро ба ҳуш даровардед. Воҳима накунед. Чӣ хел воҳима? Аз байни ин қадар мардум ғайр аз шумо касе ҷуръат накард, ки ин корро кунад. Шавкат, бисёр гап назан, биё равем. Домулло, биёед ба полис шикоят кунем. Ба полис шикоят Дар кор нест, дар кор нест. Ин бародарҳо баъзан ба худанд, баъзан бехуданд. Охир онҳоам инсон ҳастанд. Агар шикоят ҳам кунед, чӣ мешавад? Яъне Аммо домулло, бори дигар такрор кунад чӣ? Тамом, ҷаноби Халил, тамом. Ман рафта бо онҳо вомехӯрам ва насиҳаташон мекунам. Вай бисёр одами хуб аст, вале баъзан ақлаш гум шуда пайдо мешавад. Акнун лутфан ҳамаатон ба Тамом, мардум хонаатон равед. пароканда шавед. Намоиш Ҳама тамом ба шуд. хонаҳо равед. Пага оши наҳор хонаи акаи Меҳро. Шумо Рафтем, ҳам Севал. наистед. Домулло, биёед ба ягон ҷо нарафта дар ҳамин ҷо гапзанон кунем, лутфан. Хонум Лутфан, Зуҳро, лутфан. каме кор дорам, онҳоро кунам, баъд ягон вақти дигар суҳбат мекунем. Майлаш? Тамом, Шавкат, рафтем. Бародар, ҳозир меом, бародар. Рафтем. Кай бо ҳам суҳбат мекунем охир? Домулло, бо ҳам кай суҳбат мекунем, ай? Уф! Бо ман суҳбат кунед, домулло Зиё, лутфан. Бобоҷон, ойчаҷон, ба ман кӯмак кунед. Мав шуд, зиндагиям бемаънӣ шуд. То ҳол касеро ин қадар зора накарда будам. Ҳозир бо ту суҳбат мекунам, туро дарёб мекунам. Бародар, ба мағозаи шириниҳо рафта як торти медовӣ мехӯрдем. Биё рафтем. Домулло, домулло Зиё. Лабай, хонум. Домулло Зиё, суҳбат карданамон дар кор, хоҳиш мекунам, хеле зарур аст. Дигар суҳбат карда наметавонам, барори кор. Лутфан гӯш кунед маро. Бубинед, ман касеро ин қадар зора накарда будам. Медонам, ки ба бегуноҳ будани шумо бовар накардам, бубахшед Бале, маро. Боз дар ҳаққи ман ин корро мекунед, медонам. Домулло, медонам, ки шумо хашмгин будед. Барои бовар накарданам, гунаҳгор буданам узру мепурсам. Медонам, ҳодисаи нохушро паси сар кардед, аммо агар шумо аз ин тӯи сохта даст кашед, бобоям бемор мешавад, рӯзҳои ба шумор мондааст. Медонам, ки шумо мурданашро медонед ва ё ин ки мехоҳед. Домулло, чӣ мешавад, маро бубахшед, ҳа? Тамом, биёед дар ин ҷо суҳбатро анҷом диҳем, давомашро дар ягон ҷои дигар гап мезанем. Домулло, бешӯхӣ, шумо маро бахшидед? Барои дидани ҷаноби Акрам хоҳам омад. То боздид. Агар ман туро партофтан ҳам хоҳам, наметавонам, Зуҳро, наметавонам. Агар аз ман шавӣ, туро аз дастам раҳо намекунам. Бобоҷон! Зуҳро, воҳ, духтарам, чӣ кор кардӣ, духтарам? Бовар дорам, ки дили домулло Зиёро ёфтӣ. Фақат нагӯй, ки ӯ даъвати маро қабул накард, ки ба худо дилам мекафад. Ғам нахӯред, бобоҷон, қабул кард. Чаро қабул намекардааст? Шумо хавотир нашавед, ором бошед. Домулло Зиё узри маро қабул кард. Бисёр хуб, офарин бар ту. Ин тавр бошад, барои ту ман як сюрпризи бисёр калон дорам. Чӣ сюрприз, бобоҷон? Сюрпризро намегӯянд. Ба хона омадӣ, онро ба ту нишон медиҳам. Тамом, туро мебӯсам. Тамом. Нешида хонум, Нешида хонум! Лабай, ҷаноби Акрам. Нешида хонум, он албоми гуфтамро тайёр кунед, тайёр кунед ва ҳарчи зудтар. Ба чашм, ҷаноб. Бояд то омадани Зуҳро дер накунем. Чанд сол шуд, ки Ба фурӯш баромадани ин расмро интизор будам. Бисёр чизи қиматбаҳо будагист. Бисёр хуб, бисёр хуб пурсидӣ. Бисёр қимат дорад. Аз худо раҳмати келинамон аз ҳама қиматтарин расм мондааст. Як бор ӯро фурӯхта пулашро барои фақирон хайр кардем. Баъд аз мурдани модари Зуҳро он расмро дар ҳар ҷое ки кофтам наёфтам. Ҳозир фаҳмидам ки ба фурӯш баромадааст. Расмро гирифта барои Зуҳро ҳамчун хотира аз модараш тӯҳфа мекунам. Мисли ҳамеша фикри олиҷаноб кардед, оғои Акрам. Нашида хонум, барои ҳамаш ба ту ташаккур мегӯям. Ман рафта ҷояшро тайёр мекунам, оғои Акрам. Тамом, интизорам. Шеф, шеф, шеф. Чӣ гап шуд? Шеф, як хабари муҳим дорам. Чӣ хабар? Шумо солҳост пушти як расм мегаштед ку? Хайр. Шунидам ба фурӯш баромадааст. А ту чӣ гуфта истодаӣ? А Чингиз, а Чингиз, оқибат мисли гурба мушеро қапидӣ. Тайёр шавед, то ҳама каса аз паяш шавем. Зуд бошед. Оҳ, аҷаббо, дар охир амалӣ шуд. Чӣ хеле мегӯянд, сабри дарвеш мерасад ба муроди хеш. Дар як ҷои зеботарин меовезам. Акаатон гум шудааст? Бале. Акаатонро он солҳо ба дигар ҷой равон карда будем. Ин қадар вақт гузашт, шумо бозгашта омадед. Пеш аз шумо як комиссар омада ӯро пурсид. Киро? Акамро? Солҳо мешавад ки бародарашро меҷӯяд. Дӯст будани ӯро ба ин чӣ хел фаҳмонам? Бале, забонхати додаашро аз назар мегузаронд. Аммо масъала чӣ буд, ман напурсидам. Асосаш ҳамин ки ӯ зинда аст ва дигар муҳим нест. Зинда буданаш муҳим, ҳамин тавр не? Ман сидқан боварӣ доштам зинда буданашро. Худоё, ҳазор бор шукр. Ман акнун чӣ хел суроғаи он комиссарро ёбам? Оё мумкин аст ки аз ӯ ягон маълумоте гирам? Ба худо намедонам. Номашро чизе гуфта буд ки чӣ буд, ба фикрам дар ин ҷо корташро гузошта буд. Эй худоё, ба худо намедонам куҷо шуда бошад. Кош ки ёрдам карда метавонистам. Ба фикрам бисёр вақт мешавад ки бародаратонро меҷӯед. Мумкин ки дар варақаи гумшудаҳо дар шӯъбаи полис номаш бошад. Хеле вақт аст ки ман ӯро меҷӯям, аммо ҳеҷ даракашро наёфтам. Охирин маротиба аз ин ҷо баромадааст. Бародаратон барои шуморо ёфтан аз ин ҷо гурехтааст. Боварӣ дорам ки дар куҷоя шуморо ҷустуҷӯ дорад. Ин духтарро бубин, тамоман шармашро гум кардааст. Ғами бобояшро мехӯраду парвои ғами мо надорад. Э бародар, лекин як чи ноз кардӣ, ҳатто аз духтарҳо гузарондӣ. Ба ин чизҳо диққат надеҳ. Мехоҳӣ дар пеши поят таъзим кунад? Ё худоя, Шавкат, чаро намефаҳмӣ писарам? Қалбам шикаста шудааст. Бо як бор узр пурсиданаш мушкилиро ҳал карда нест. Тавба, шумо никоҳи сохта накардед магар? Чаро вақтро кашола медиҳӣ? Нақшатро бозидан гир. Ё худоё, неки ноз кардӣ. Чӣ хел ноз, Шавкат, чӣ хел ноз? Ту намефаҳмӣ. Аввал домулои сохта, баъд домоди сохта. Ба худо бисёр мушкил аст, дигар тоқат надорам. Ба худо бародар, дар ҳаққи он духтар мурда истодаӣ, сира бой намедиҳӣ. Ман аз чашмонат мебинам. Дурӯғ нагӯй. Он духтар дар дилат бисёр вазнинӣ дорад. Сафсатахониро бас кун, фикрҳои маро медонистааст. Ё худо, э рав аз инҷо. Ҳамеша маро рав мегӯӣ. Ба куҷо равам, а? Ман аз куҷо медонам? Гапҳоятро дар дилам мегирам, бисёр сахт гап назан. Гӯё ки назан. бо гуфтаи ман ту ба куҷое меравӣ, гапҳоямро дар дилаш мегирифта. Ё тавба. Бародар, як пешниҳод дорам. Рафта дар мағозаи шириниҳо як қаҳва нӯшем, а? Рафта дар мағозаи шириниҳо як қаҳва нӯшем, мешавем. Номи Зуҳроро ки гирифтам, 32 дандонат метобад. Ҳамин хел не? Девонагӣ накун, пеш даро. Меравем, а? Ширинихӯрӣ меравем, ширинихӯрӣ меравем. Келас, ҳамин саҳар таҳорат карда будӣ? Пое бо таҳорат будам, лекин ин мошинро дида таҳоратам шикаст. Салом алейкум, домулло. Алейкум ассалом. Имоми ин масҷид шумоед? Чаро мепурсед? Ҳамин тавр пурсидам. Ҳамин тавр пурсидед? Домулло, вақтамон кам аст, лутфан ҳамроҳи мо биёед. Марҳамат. Бародар, чаро шумо гапро намефаҳмедам? Рафта ба Канъони девона гӯед, ки Калтакелас мурд, ӯро гур кардем, ҷанозаашро ҳам хондем. Чаро ҳар дафъа шумо моро ғам медиҳед, а? Намефаҳмед гапро? Домулло, бо шумо кор дорем. Биёед рафтем, ки шитоб дорем. Бародар, гап байни худамон, инҳо одамони Канони девона ҳастанд. Бале. Бубахшед, шумо кормандони полис ҳастед, а? Ба ту фарқаш чӣ? Чӣ хел полис? Бародар, ино аз полис нестанд. Пас мегурезем. Ба фикрат, мо аз тир тезтар мегурезем? Мебинем, чӣ дард доранд. Бубахшед моро, шумо аз мо чӣ мехоста бошед? Домулло, вазъияти амакам хеле бад аст. Ба мо васият карда буд, ки пеш аз мурданам домуллоро биёред, дар болои сарам Қуръон бихонад. Барои ҳамин лутфан ҳамроҳи мо биёед. Марҳамат. Ба ягон домулло муроҷиат кунед. Медонӣ, бародар, ки ту ҳозир аз ҳама домуллои калон ҳастӣ. Шавкат, ором шав, дар пеши инҳо рафторатро хуб кун. Шумо бародарон суроғаатонро дуруст гирифтед. Ин бародар дар маҳаллаамон муллои замонавӣ, охир муллои намунавӣ мебошад. Ба худо, бародар, амакат инсони хеле хуб будааст, ки шумо ин домуллоро ёфтед. Домулло, гапро кам кунед, пеш дароед. Домулло, ман дар мағозаи шириниҳо шуморо интизор мешавам. Ту маро дар ин ҳолат танҳо гузоштанӣ? Аҷабо, девона шудаи ту. Савор шав. Бародар, ман таҳорат надорам, он ҷо рафта чӣ кор мекунам? Аз куҷо донам? Яке дар он ҷо ягон сура мехонӣ, ҳоло намедонам. Се то. Чӣ се то? Се сура медонам. Кани, зуд савор шав. Хай, кани, одамои қафо раҳпулиро дароз кунед. Бале, хонумон ва ҷанобон, ин дафъа расми кашидаи рассоми ҷавонро, ки бисёр арзиш дорад, пешкаши шумоён мегардонем. Акнун ин расми қиматбаҳоро пешкаши шумоён гардонида, ба савдо мегузорем. Ин расм матои бисёр қиматбаҳо ва бисёр ранги аълосифат дорад. Фурӯши ин расми зеборо аз 1000 сомонӣ сар мекунем. Чаро аз 1000 сар мекарданд? Ҳайронам, падарҷон, намедонам. Ҳеҷ чизро намедонӣ, айб аст, писарам. 1500. Хуш, 1500. Боз хоҳишмандон ҳаст? 1750. 1750. Кӣ мебардорад? 200 000. 200 000. Ин нархи мондаатон ба ин расм бисёр як нархи арзандае ҳаст. Хоҳишмандон набошад, савдо мешавад. Ба нархи мондаи ин ҷаноби олимақом, агар ягон кас зам накунад, бо нархи 200 000 мефурӯшам, мефурӯшам. Хоҳишмандон ҳаст? 300 000. Ин кӣ буд? 300 000 бардоштанд, 300 000 зам карданд. 350 000. 400 000. 400 000. Бале, дар ин ҷо муборизаи ду шахс аст. Марҳамат, давом медиҳем, мебинем, аз оне кӣ мешавад. Ба худо, дар ҳайрат мондам, тавба. Кӣ зам мекунад? Домулло, марҳамат. Ташаккури зиёд. Амаки Ираҷ, ба хайр аст? Ман ҳам камтар пештар омада будам, ин язнаам аст. Ҳа, худо шифо диҳад. Раҳмат, домулло. Чи, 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 чи? Язнаатон чӣ беморӣ дошта бошад? Беморӣ мурданӣ. Ҳа. Мемирад, вақташ гузаштааст. Амаки Эраҷ, домуллоро мешиносед? Албатта мешиносам, домулло Зиё имоми масҷиди маҳалламон аст. Домуллои шух будааст, омада намехост, ба зур овардем. Не, ин тавр набуд, албатта. Ин бародарҳо яку якбора аз пешамон баромада ва мо фикр кардем, ки онҳо одамони Канъони девона ҳастанд ва барои ҳамин ба онҳо чунин ҷавоб Рост додам. мегӯед, домулло, Канъон як девона аст. Ман ҳам қариб ба вай бовар кардам. Маро бубахш, ҳақ ба ҷониби шумост. Астағфирулло, астағфирулло. Домулло, хуб мешуд, агар дуохониро сар мекардед. Марҳамат, бобои-шон. Не, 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 ин кас хеши шумо аст. Шумо қироат кунед, ман шиштаву гӯш мекунам, ин тавр хубтар мешавад. Чӣ хел, домулло? Қироат аз шумо, гӯш кардан аз мо. Ҳамо, яъне оғои Эраҷ, ҳамеша аввал эҳтироз мекунед ва мегӯед, ки ҳаққатро ҳалол кун, домулло. Охир ин хел намешавад ку. Ин хел намешавад. Васияти амакам ҳаст, ки ҳангоми маргаш дар болои сараш Қуръон қироат кунанд. Аллоҳ. Ин васияташон буд. Ин тавр бошад, маро бо бемор танҳо гузоред, бароед. Як дақиқа, домулло, чаро мо ба берун бароед? Нафаҳмидам. Агар ман бо ӯ танҳо бошам, дуо зудтар таъсираш мекунад. Акнун шумо аз ин ҷо баромада, маро танҳо гузоред. Рост мегӯяд. Якта якта бародаро ба берун бароем. Марҳамат, рафтем. Ту ба ин тараф дарро. Ман чӣ кор кунам, бародар? Ман аз куҷо донам? Хай, ягон бало мекунӣ. Ҳамон се сураи медонистагиятро хон. Ба худо, бародар, бо ишками гурусна дар пеши ин одам чӣ кор мекунем, а? Бас кун, Шавкат, ҳамеша фикрат дар хӯрдан аст. 500 000. 500 000. 501 000. 600 000. 600 000. 601 000. Чӣ қадаре ки гӯяд, ҳазор зам мекунам. Чӣ нигоҳ мекунед? 750 000. 750 000. Нарх бисёр баланд шуд. Зам мекардагӣ набошад, мефурӯшам. Ака, ака, зам намекунед, ака? Акаи Канон, ака, ба худ биёед, аз даст медиҳем. Тавба, шах шудамон ку. Акаи Канон, ака, раст меравад. Ин қадар солҳо интизораш будед, аз даст надиҳед. Қурбонатон шавам, ба худ оед. Мефурӯшем. Фурӯхта шуд. Табрик, ҷаноб. Чӣ шуда? Расмро фурӯхтанд. Табрик мекунам, падарҷон. Лаънатӣ, ман то ҳол ягон бор чизе мехостаамро аз даст надодам. Ин расмро ҳам аз худам мекунам. Дар куҷо зистани ин шахсонро муайян кун, Чингиз. Рафтем. Ба чашм, ака. Бародар, ҳамин зинда бошад аҷабо? Аз куҷо донам? Шикамашро бин, меҷунбад. Шикамаш зинда будааст. Келас куҷо ина дуо мехонем? Ягон ҷои обод надорад, мурданаш беҳтар аст. Чӣ кор кунем? Намедонам. Алло? Хонум Бетул, ман мудири ятимхона Ориф ҳастам. Барои пурсидани акаатон омада будед, ёд доред? Ҷаноби Ориф, салом, бифармоед. Корти комиссаре ки бародаратонро мепурсид ёфтам. Дар ҳақиқат мегӯед? Бале, ном ва ҷои кори комиссарро ба шумо тариқи СМС равон мекунам. Иншоаллоҳ акаатонро меёбед. Худованд аз шумо розӣ бошад. Бисёр ташаккур ба шумо. Раҳмати калон, маро бисёр хурсанд кардед. Рӯз ба хайр. Битолҷон, чӣ шуд? Модарҷон, комиссари бародарамро мекофтагиро ёфтам ва дар охир ӯро пайдо мекунам. Иншоаллоҳ пайдо мекунӣ, иншоаллоҳ. Бародарҷон, иҷозат деҳ ба берун бароям. Ба худо дар ин ҷо дилам танг шуд, пир шудам. Шавкат, дар ҷои истодагият ист. Ё тавба! Бародар, ба худо аз гуруснагӣ сарам тоб хӯрда истодааст. Тоб хӯрд, тоб хӯрдан гирад. Ман аз хурсандиям инҷо нишастам. Аҷабо, духтурро ҷеғ занем мешавад? Келас, аҷоиб гап мезанӣ. Ин бечора ягон ҷои обод надорад. Дар куҷо шукол мекунад? Бефоида аст. Мегӯӣ ки духтурро ҷеғ занем? Ман дар ҳамин ҷо чӣ кор мекунам, бародар? Ман домулло набошам. Намедонам ман, эй худоё, намедонам. Хон дуои медонистагиятро. Пеш аз омадан артистӣ мекарди ку? Астағфирулло гӯ. Зинда шуд. Омин ё раббулоламин. Ман одамҳоро фарёд мекунам. Бародар, талха хаф накун. Биёед, ба падартонро зинда кардем. Ана ина бинед. Биёед, биёед, зудтар дароед. Зудтар об биёред. Зуд ба он об деҳ. Ба худо домулло, ҳақ будед вақте гуфтед ки моро танҳо гузоред. Шукри зиёд. Домулло, худо аз шумо розӣ бошад. Бо дуои шумо ӯ шифо ёфт. Ташаккур ба шумо, ташаккур. Не ҷаноб, ман ҳеҷ кор накардам. Пас шуморо бо ин бемор танҳо гузашта мо меравем. Раҳмати калон, раҳмат. Худо шифо. Домулло як дақиқа. Не, ба ятимон буда хайр кун, хубтараш. Малаш, худоҳофиз. Бобоҷон, ҷони ман, бобоҷони ман. Ташаккури зиёд, бобоҷон, ин расмро ёфтед. Аз хурдиам то ин вақт дар фикру хаёли ин расм будам. Ёфтани вай, даст кардани вай, нигоҳ кардани вай. Ин расм гӯё ки рӯҳи модарамро мисли оҳина нишон медиҳад. Аз модарам ягона хотир аст. Ба ман нигоҳ кун, Зуҳро, гиря накун, маро ғамгин мекунӣ. Ман ин расмро барои хушбахтии ту гирифтам. Бисёр хушбахт шудам, бобоҷон. Он қадар хушбахт шудам ки. Бобоҷон, ташаккури зиёд ба шумо. Дар дунё беҳтарин тӯҳфаро ҳадя кардед. Агар ту ҳам розӣ бошӣ, ин расмро ба Зуҳро дар рӯзи тӯяш ҳадя кардан мехоҳам. Албатта, албатта. Ҳадяи тӯи ман? Хуш, Зуҳро, ба ту писанд наомад? Писанд омад, апаҷон. Ҳеҷ маълум накардед. Худатро ороҳ деҳ. Бо иҷозати шумо. Бошад. Падар? Лабай. Солҳо шуд ки аз пай дарёфти расме медавидед. Он ҳамин будааст? Бале, ҳамин. Чӣ, писанд наомад? Яъне намедонам. Ин қадар пулро сарф кардед, аҷабо ин арзишро дошта бошад? Арзанда аст, янга. Арзанда аст. Ин расм барои ман аз дунё ҳам қиматтар аст. Аз модарам хотир аст. Ин расмро модарам кашидааст. Ҳар гоҳе ки ба ин расм даст мерасонам, модарамро пеши назарам меорам. Тамом, меарзад. Эй модарҷон, Зуҳроро хафа кардед. Бобоҷон, бисёр хуб кардед ки инро гирифтед. Деворро бисёр зебо кардааст. Ман ҳамеша гуфтан мехостам. Чӣ мехостӣ гуфтан? Чӣ гуфтан мехостӣ? Ҳеҷ чиз нагӯй. Агар ягон чиз гуфтанӣ бошӣ, бисёр хуб бигӯй. Муборак бошад бигӯй. Тамом. Муборак бошад. Ана ҳамин хел. Тамом? Тамом. Зоҳро, бобоҷон, бо иҷозати шумо. Барори кор. Биё, бо ту як суҳбат дорам. Чингиз, барои ман аз ҳама дузди беҳтарини оламро кофта биёр. Чӣ истодаӣ? Ака, дар дунё аз ҳама дузди беҳтарин Калтакелас буд. Медонед ки ӯ худашро кушт. Эй Чингиз, эй Чингиз, ба ман Калтакелос нагӯй! Нагӯй! Ака, ман барои шумо дузди дуюми ҷаҳонро меорам. Чингиз, шумо аз модаратон кам ақл баромадаед. Девонаед ё ки одамед, ҳа? Якумаш мурда бошад, дуюмаш ки аст? Ҳа? Нафаҳмидам, ака. Чӣ хел? Ҳамин сари девонаи беҳуши ман аз шумо дида хубтар кор мекунад. Дуруст мегӯед. Эй Чингиз. Марҳамат. Линҷои қоқ шабине. Домулло, худо аз шумо розӣ бошад. Истед, дастатонро бибӯсам. Лозим нест. Тамом, тамом. Имом бусакна. Гӯш кун, бародар, дардро ҳам худо медиҳад, шифоро ҳам. Домулло, ҳаққи шуморо чӣ хел пардохт кунем намедонам. Тамом, бародар, тамом. Бас кун. Ҳеҷ коре накардам, воҳима накун. Дар ин хел вазъият аввал ба духтур муроҷиат кардан дар Бале, кор. домулло рост мегӯяд. Аввал ҳамин хел мекунӣ. Аввал духтур, баъд домулло. Агар домулло дар корат шавад, ба ман занг зан. Анаи аҷина рақамҳои телефони маро дорад. Продюсери домулло манам. Чӣ? Бародар, ҳамаи ситораҳо продюсер доранд. Саломат бошед. Гап нест, бародар, то боз. Дасти домулло шифобахш будааст. Рост мегӯй, лекин дӯсташ бисёр одами пургӯ будааст. Бубин, ҳиҷрӣ боз саволдиҳӣ меояд. Устод? Лабаи ҳиҷрӣ. Устод, бисёр саволи муҳим баромад. Ман шуморо меҷустам. Ё худоё, чаро маро меҷустааст? Устод, баъде ки инсон вафот мекунад, онҳое ки ба охират боварӣ надоранд, чӣ тавр ҷавоб мегуфта бошанд, устод? Бо онҳо ҳеҷ сару кор нагир, ҳиҷрӣ. Беҳтараш ғами падаратро хӯр. Чӣ ҷавоби зебое додед, устод. Ана, устод, худо аз шумо розӣ бошад. Бо чунин одамон дӯстӣ накун. Беҳтараш ғами падаратро хӯр. Рафтем. Ширинихӯрӣ меравем, а, бародар? Эй Шавкат, бас кун. Ҳамин шогирдат ба фикрам ки девона аст. Не, ӯ оригинал аст. Фақат пеши ман меояд дар масҷид. Дилат пок аст, бародари ман. Дӯст медорад. Салом, оғои полис. Ман назди комиссар Унал омадам. Ӯро дида метавонам? Як дақиқа, хонум. Салом, шумо комиссар Уналро чаро пурсида истодаед? Зуҳро, бо домулло Зиё муносибатҳоятон чӣ тавр аст? Бо телефон қабул кард, гуфтӣ ба ман дурӯғ буд? Аз куҷо фаҳмидед, бобоҷон? Ман мефаҳмам. Ман бобоям. Ва боз ин ҳолатро дида фаҳмидам. Зиқ нашав. Инро ба ман вогузор. Фақат ту не, мо ҳамамон ӯро ранҷондем ку. Бобоҷон, хубтараш ӯро нарасем. Яке мегӯяд, боз ҷудо мешавем. Ҳа, бобоҷон? Қисмат набудааст, чӣ кор кунем? Ту чӣ гуфтанатро фаҳмида истодаӣ? Ман домулло Зиёро бисёр дӯст медорам нагуфта будӣ? Ё ки дурӯғ гуфтӣ ба ман? Албатта ки дурӯғ нагуфтам, бобоҷон. Аммо Гап зан. Аммо, аммо чӣ? Аммо, аммо, аммо накун. Модоме ки шумо якдигарро дӯст медоред, аз дасти Чағатаи аблаҳ набояд ки шумо ҷудо шавед. Ман то хушбахтии шуморо набинам, аз ин дунё ба ҳеҷ ҷо намеравам. Оғои Акрам. О, хуш омадед, домулло Зиё. Хуш бошед. Ба шумо занг заданӣ будам. Заҳмат накашед, ҷаноб. Хавотир шудам ва гуфтам, аз аҳволи шумо омада хабар гирам. Ташаккур, хубам, хубам. Зиё, писарам. Лабай. Ин расмро мебинед? Бале. Модари Зуҳро кашидааст. Барои як кори хайр кайҳо онро фурӯхта буд, аммо ӯро кӣ харида буд, ман то ҳол намедонистам. Шунидам, ки ин расм боз ба савдо баромадааст. Рафта зуд ӯро харидам. Дар хурдиаш Зуҳро ин расмро бисёр ҳам дӯст медошт. Раҳмати келинам вақти кашидани ин расм аз дидани Зуҳро илҳомаш меомад. Бубин, он кабудӣ монанди чашмои ту зебо аст, гулҳояш бошад, мисли рӯи ту шукуфон аст. Дар ҳақиқат бисёр зебо будааст. Нафаҳмидам. Ҷаноб, раҳмати модари Зуҳро бисёр рассоми бо маҳорат буданд. Ташаккур. Агар иҷозати шумо бошад, ин расмро ба шумо дар рӯзи тӯятон ҳадя кардан мехоҳам. Ҷаноб, бубахшед, аз сабаби воқеаҳои бори охирин рух дода барои хонадор шудан ман камтар фикр кардан мехоҳам, яъне барои хатоҳо роҳ надоданам. Барои ҳамин бо иҷозати шумо меравам. Ҳақ аст, бисёр ҳақ аст. Ҳамаамон қалбашро шикастем. Зуҳро, ҳамаамон аз вай узр мепурсем, аммо ту чӣ коре мекунӣ, дилашро ёб. Бале, хонум Бетул, яъне ки шумо хоҳари он кас ҳастед, он кас акаи шумо аст? Бале, акаам. Бале, ин ҳуҷҷатҳои акаатон аст. Иншоалло, сардор нал мебинад, аммо аз сабаби машғул буданаш ман таҳсилшро гузаронда истодам, яъне ин кор ба ман мондааст. Ҳуҷҷатҳои акаам гуфтед? Ягон гуноҳ кардааст? Чаро ҳуҷҷатҳояш дар дасти шумоянд? Не, ин тавр фаҳмонам, вай чанд сол мешавад, ки бедарак аст ку. Мо ҳам аз рӯи инсоф ҳамчун полис ӯро ҷустуҷӯ дорем. Бале, ба шумо як хабари хушро мехоҳам бигӯям. Дар охири кофтукобамон маълум кардем, ки акаи шумо зинда аст. Худоё, ҳазор маротиба шукрат. Мо ҳамаи ташкилотҳоро барои кофтукоби акатон хабар додаем. Агар ягон хабари хурдтарин ҳам ёбем, аввал ба шумо хабар медиҳем, хавотир нашавед. Раҳмати калон, Худованд аз шумо розӣ бошад. Худованд аз шумо ҳам розӣ бошад. Рӯз ба хайр. Рӯз ба хайр. Ҳатман занг мезанам, занг мезанам, занг мезанам, аммо рақами телефона туро ҳатто нагирифтам. Агар занг занам, чӣ мешавад? Калтакелас мурд. Ба ту занг занам, акат мурд мегӯям, виҷдонам намебардорам. Тоба. Чӣ гиря дорӣ? Сардорам, хоҳари калтакелас каме пеш ба инҷо омада буд. Хоҳараш гуфтӣ? Бале, ва ман ба ӯ акаат мурд, пора пора шуда буд нагуфтам. Ту девона ҳастӣ? Ҳуҷҷатҳо пӯшидаанд. Хоҳараш бошад, ба ман чӣ? Рав, коратро кун. Худо, ҳамин мемурд, мо халос мешидем. Фақат кор мега. Ҳарвои калтакелас илоҳирам бисалад. Шавкат, ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Рафтем. Хоначаро ёд кардам, бародар. Уф. Хайр, бо Зуҳро оштӣ кардӣ? Ҳа, оштӣ шудам. Биёмоне. Ба чӣ нигоҳ мекунӣ, Шавкат? Э, бародар, мо ба куҷо меравем, а? Намедонам, писарам, биё ҳамин хел меравем. Хонаи хоб нест, ҳеҷ чиз нест, ту дониву худо. Чӣ қадар хонаи гарму хуб доштем, ғами дунё надоштем, хушу хурсандона ба якдигар суҳбат мекардем. Ба наздики апаи ҳале ба хонааш меравад. Биё, ба тақдир тан де, дар хонаи гарму нармамон даромада ба роҳат зиндагӣ мекунем. Ё худоё, тавба кардам. Ту ҳеҷ аз хона гуфтан намондӣ, а? Хонаи хобамон гуфта чиро дар назар дорӣ? Хонаи хоб ин чи аст, ту худат медонӣ? Хонаи хоб ҳуҷраест, ки дар он ҳар дуямон ба ҳазур хоб мекунем, қасраки хурдакаки ман. Даматро гир, девона. Пу, худо ҷазоятро надиҳад. Рафтем. Камтарак бо ақл шав, бо ақл. Чӣ хел ақл? Дар болои тахта хоб кардаму миёнам то ҳозир дар мекунад. Аллоҳ, тавба кардам. Севал гуфтӣ? Чӣ хел яъне? Уф, бале, Севал. Севал ба домулло Зиё ошиқ шудааст. Э, сафсата нагӯй. Севал ба домулло Зиё ошиқ шудааст? Ё тавба! Маро гӯш кун. Боз Севал туро дар пеши домулло сиёҳ накарда бошад? Боз аз барои ӯ шуда аз сӯи сохта даст накашад? Ин номумкин аст, ҷонакам, номумкин аст, ғайриимкон. Домулло Зиё ин тавр намекунад. Ба худо, намедонам, Зуро. Яъне домулло Зиё ҳам инсон аст, ӯ ҳам ҳавову ҳавас дорад. Худо нигоҳ дорад, яъне ҳангоми тӯи сохта барпо кардан ба каси дигар ошиқ шавад чӣ? Ай. Не, Селин, ин тавр шуданаш номумкин. Яъне баъд ман ба бобоям чӣ мегӯям? Уф, Селин, ман чӣ кор мекунам, ҳа? Ва боз домулло Зиё ранҷидааст, бо ман ҳарф намезанад. Чӣ кор карданамро намедонам. Селин, ман шикаст хӯрдам. Зуҳроҷон, каме пеш ба ман нагуфта будӣ, ки бояд каме фикр кунам? Гуфтам. Хайр, фикр кун. Яъне ба анҷом расонидани ин корро фикр кардаӣ, накардӣ? Ин кор як су, домулло Зиё ангуштаниро аз дасташ кашида буд? Чанд бор кӯшиш кардам, то бубинам, вале дастонашро ба кисааш мекунад. Дида натавонистам, ҳаст ё ин ки нест. Оҳ, Селин, уф. Дар лабонат ханда пайдо шуд. Ба мағозаи шириниҳо омадем. Домло, хуб ҳастед? Хубам, ака, шумо хуб ҳастед? Хубам, домло, бо дуои шумо гаштем. Астағфирулло. Язнаатон хуб? Хеле хубтар шуд, домло. Баъд аз рафтани шумо бо дасташ хӯрок хӯрд, ҳатто аз ҷояш хеста роҳ гашт. Бо дуои шумо шифо меёбад. Астағфирулло, астағфирулло. Хайр, то боздид, ҷаноб. То боздид, домло, майлаш. Бародар, ту чӣ хондӣ? Ба таги дилат ягон дуо хонда будӣ? Шавкат, ҳозир туро бо паси дастам чунон мехонам, ки Бихон, яке ман ҳамсоз мешавам. Метарсам, ки баъди хонданам боз девонатар мешавӣ. Рафтем. Модарҷон, модарҷон, акам зинда будааст, полисо ӯро меҷӯянд. Ман медонистам, ман медонистам. Ҷонам, бисёр хурсанд шудам. Иншоаллоҳ, акаатро дар муддати кӯтоҳ меёбӣ. Ё худо, ин духтар чаро ин қадар хурсандӣ дорад? Мон хурсандӣ кардан гирад, ба ман кор нагирад, бас аст. Ҳар дафъа маро дар гуноҳам меқапад. Хуш омадед, домулло. Хуш бошед, хонум Севал. Ягон чиз менӯшед? Ду чой меовардед. Ду чой. Даҳонатро пӯше, паша медарояд. Фаррух. Барои чӣ падарат моро ҷамъ кард? Ба худо ки ман намедонам, Тулин. Агар медонисти, ҳайрон мешудам. Мелис, ту намедонӣ? Барои чӣ бобоят моро ҷамъ карда? Э, ман аз куҷо медонам, модар? Инро бубин, ҳа? Ту ҳам мисли падарат шудаи, Мелис. Бисёр донистан мехоҳед, ки чаро ин ҷо ҷамъ шудед? Бале. Ба домулло Зиё ҳамаамон ноҳақӣ кардем. Танҳо Зуҳро не, ҳамаамон ӯро дурӯғгӯ баровардем. Як одами диндорро бар дурӯғ туҳмат кардан айб ва гуноҳ аст. Аз вай ҳама бояд узр пурсем. Ба кадом хотир? Мо чаро узрхоҳӣ мекардаем? Он зан ҳамсари домуллоям гуфта омада, суратҳои бо домулло Зиё гирифтаашро ба ҳамаамон нишон дода буд. Аз куҷо медонистем? Бале, бобоҷон, ба фикрам, набояд узр пурсем. Ман ягон узр пузр намепурсам. Мо чӣ кор кардам, ки узр пурсем? Зуҳро, аз ту ин тавр умед надоштам. Ин кори кардаатро бубина. Бе ягон гуноҳ бояд ҳамамон рафта аз ин домуллои маҳалла узрхоҳӣ кунем. Ин чӣ хел мешавад? Бимирам ҳам ман узр намепурсам. Бисёр воҳима кардед. Чӣ кор кардед? Чӣ кор кардед? Ба номуси одам бозӣ кардед. Боз чӣ кор мекардед? Чаро он вақт хомӯш истоди, Зуҳро? Чаро пушти домулло Зиёро нагирифтӣ? Яъне барои фоидаи ту ин гапҳоро гуфтем. Агар медонистам, даҳонамро намекушодам. Бале, Зуҳро, ҳамаи кардаҳои мо фақат барои ту буд. Аз пушти ту шуда гап задем. Ҳамин хел ташаккур мегӯӣ ё ки дод зада ташаккур мегӯӣ? Ман дод назада истодам, апа. Шумо ба сари ман дод зада Чӣ? истодед. Ман дод зада истодам? Бале, дод зада истодед. Зуҳро, ин ту дод зада истодаӣ? Ягон чиз бигӯй, Фаррух. Ту чӣ ба ман дод мезанӣ, Тулин? Ман ба тарафи ту дод назадам. Модар, ором бошед. Ба модарат дод назан, Мелис. Хомӯш! Ҳаматон бахшиш мепурсед. Ман бахшиш бахшиш намепурсам. Ту ҳам бахшиш мепурсӣ. Зани беҳурмат. Чингиз, ҳамин аст? Бале, ҳамин аст. Ман ҳамин будааст? Манам, худи худаш, худам, худам, ман, ман, ман. Бо дастонат бо ман сухан нагӯй. Бо даҳонам гап зада истодам. Зурриятро исбот кардаӣ? Бале, шеф, кардам, бале. Дар ин сину сол боз нагӯянд, ки кӯдаконро ба дуздӣ бурда Не, истодааст. Асло ин гапҳо намешаванд, шеф. Ман дар бозор дузди машҳур будам, ҳозирам ҳастам. Чӣ корҳо кардаӣ? Кани гап зан. Не, намегӯям. Як феъли хуб дорам: корро ки кардам, зуд фаромӯш мекунам. Як расмро дуздида метавонӣ? Албатта метавонам. Дар бозор дузди якумам ман. Медуздаму, аммо ҳаққи корро бояд гап занем. Барои ҳамин аввал ҳаққи корро мепурсам, бехафагӣ. Ман ба назди як одами панҷтина рафта, боз узрхоҳӣ мекардам, а? Модар, бас кунед, а? Чӣ часпидаед ба он одам? Бигзор тӯй карда якдигарро гиранд. Кори кардаатонро кардед, ҷудояшон кардед. Ту чӣ гуфтӣ? Ман чӣ кор кардам? Ман чӣ кор кардам? Модар, бас кунед, ин фитнаву найрангатонро бас кунед. Ёсуман! Лабай, модарҷон. Ба наздам биё, духтарам. Духтарам, инро бурда дар ҳуҷраи Мелис гузор. Ба ҳуҷраи Мелис? Модарҷон, инҳоро дида боз ба сарам додвой накунад. Ёсуман, кор дорам, зуд бош, боз чиркин нашавад. Бо Чағата якҷоя шуда нақша ин занро кашидед, ман медонам. Домулло Зиёро туҳмат кардед. Дурӯғ! Ки инро ба ту гуфт? Кӣ гуфт? Бо телефон гап заданатонро шунидам. Нодуруст фаҳмидаӣ. Вақти хурдият шунавоият он қадар хуб набуд. Маълум, ки то ҳоло дуруст нашудааст. Модар, сафсата нагӯй. Чӣ шуниданамро бисёр хуб медонам, тамом. Ва суратҳоро ҳам дидам. Кадом суратҳоро? Дар хоб дидаӣ, ба фикрам. Суратҳое, ки Чағатай ба ҳама тақсим карда буд. Қоил шудӣ ё дар ҳаяҷон мондаӣ? Ҳа, ту паноҳ паноҳ телефони маро кофтукоб мекунӣ, а? Модар, дастамро сарде, дард мекунад. Гӯш кун, ба ҳеҷ кас чизе намегӯӣ. Ман чӣ коре кардам, барои хушбахтии ту кардам. Ту магар намебинӣ, ки бобоят хизматгоронро аз мо боло медонад? Фарқиятро намебинӣ? Ту ҳам наберааш ҳастӣ, на танҳо Зуҳро. Тамом, модар. Ман ба ҳеҷ кас ин чизро намегӯям, тамом? Ёсуман? Ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Чӣ? Моро гӯш доштӣ, а? Ман вай, яъне либосҳои шуморо овардам. Гӯш накардам, чизе нашунидам. Гӯш кун, Термизак. Дар мо як мақоле ҳаст, ки капк аз забони худаш тир мехӯрад. Аммо ту агар ба сари худат ва оилаат бало овардан нахоҳӣ, пас ақлатро кор фармон ва хомӯш ист. Дар ҳамин буҳрон боз бекор намонӣ. Эй бародар, ту донию худо як духтурро ҷер занед, ин тор намешавад. Домулло, гапа кам ку, пеш диро. Эй, дастак назан. Марҳамат, домулло. Ташаккур. Шуморо танҳо мегузорем. Мале, зинда бошед. Гашта гашта боз пеши ҳамин худораҳматӣ омадем. Мустафед, басай хоб кунӣ. Хомӯш бош, даматро гир. Ман ҷавобро интизорам. Амакӣ, чӣ хеле? Бародар ҳаракат намекунад? Ку бибин. Ба худо дилаш кор намекунад. Чӣ? Мурдааст чӣ? Чӣ хел кор намекунад? Э, нафас намекашад. Худо раҳматӣ шуд, чӣ бало? Аз ростӣ мурд? Биё болояшро пӯшонам. Э, нафасгир нашавад. Он тарафашро соз кун. Тамом, тамом, халос шудем. Чӣ гӯям, бародар? Хомӯшист. Э, худо раҳматш кунад. Дод назан, дод назан. Одамонро хабар кун. Ман? Хабар кун. Чӣ гӯям ба одамон? Э, исто. Салом. Нағзе созе? Бандагӣ да? Падартон ба биҳишт рафт. Шумо чиҳо мегӯед? Бале, рост ба биҳишт рафт. Амакҷон, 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 амакҷон мурд, мурдааст. То боздид, бародар. Шаб бахайр. Онҳо куҷо шуданд?